кормандони милитсияи пойтахт дар асоси ариза ва муроҷиатҳои шаҳрвандон як қатор чарабиниҳои дахлдори операвӣ-ҷустуҷӯиро роҳандозӣ намуда, ахиран як нафарро ҳамчун гумонбар барои содир намудани як қатор силсиладуздиҳо асосан бо роҳи шикастани оинаи автомашинаи шаҳрвандон дастгир намуданд. Дастгиршуда Каримов Умед Файзалиевич соли таваллудаш 2000 сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Маяковский буда қаблан барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудаву боз такроран даст ба содир намудани силсила ҷиноятҳои дуздӣ даст задааст. Дар натиҷаи пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки номбурда асосан шабона бо роҳи шикастани шишаҳои паҳлӯи автомашинаҳо ҳадафи мақсадҳои нопоки худро амалӣ намуда маблағҳои пулӣ ва дигар ашёҳои арзишмандро аз дохили автомашинаҳо тасарруф ва аз они худ мекардааст. Тавре муайян карда шуд аз ҷумла номбурда дар як шаб танҳо дар кӯчаи Зарафшони ноҳияи Сино шишаи паҳлӯи дари 8 автомашинаро шикаста баъди рабудани ашёи арзишманд ба соҳибмулкони автомашинаҳо зарари молӣ расонидааст. Чунончи автомашинаи тамғаи хунда ки бо як нафар сокини пойтахт тааллуқ дорад ва дар назди бинои истиқоматиаш меистод, оинаи қимати чапашро шикаста аз дохилаш 5600 сомонӣ маблағи нақдро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. Айни замон Каримов Умед дар содир намудани зиёда аз 40 ҳолати ҷинояти дуздӣ ҳаммонанд гумонбар дониста шуда ба шаҳрвандону соҳибмулкони автомашинаҳо аз 1000 то 10,000 сомонӣ зарари молиявӣ расонидааст. Айни ҳол нисбати дастгиршуда тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор ва чорабиниҳои тафтишотӣ ҷиҳати муайян намудани доштани гумонбаршаванда ва дигар ҷиноятҳо идома дорад.